наҷотдиҳандагони дастаи махсуси зудамалӣ Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании шаҳри Гулистон шаҳрванди 21-солаи Ӯзбекистонро ҳангоми ғарқшавӣ наҷот доданд. номунасабаш Ботур Аслонов мебошад. ҳоло муваққатан дар шаҳри Хуҷанд зиндагӣ мекунад. ҳодиса 2 рӯз пеш аз ин санаи 13 июн рух дод. вазъи саломатии ӯ хуб арзёбӣ карда мешавад. як гурӯҳ донишҷӯён ки сокинони кишвари ҳамсояи Ӯзбекистон мебошанд, ҳангоми қайиқронӣ дар мавзеи хавфнок ба ин ҳолат рӯбарӯ шуданд. онҳо қоидаҳои бехатариро риоя накарданд, мегӯяд наҷотдиҳанда Диловар Дилшодов. тақрибан соатҳои 10-15 лодкаҳоя ба ҳамин патроли ҳамарӯзамон баромадем. нохост ки дар ҳамин минтақаи пляж аз катамаран 5-6 нафар студентҳои кишвари ҳамсояи Ӯзбекистон лодка катамаран хи рафтосигӣ буданд. ҳамаш беҷале ягонташ қоидаи бехатарии ободиро наметавонист. сулучан якташ фуромад дасташ бардошт. мо вақти лодка ҳай карда омадем, ҳамрам Сангинов Рустам лодка партофтӣ спасад гирифт. омдем инҷо ном насаб виш гем ки меҳмон аз кишвари ҳамсояи Ӯзбекистон. дар обанбори баҳри тоҷик ҳодисаи ғарқшавии шаҳрвандони Ӯзбекистон аввалин ба ҳисоб меравад. дар мавсими обозӣ дар ин обанбор як ноболиғи 5 сола ҳангоми ғарқшавӣ наҷот дода шудааст. таҳлили мутахассисони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар ин минтақа нишон дод, ки бештар маврид дар ин обанбор меҳмонон ва сокинони дигар минтақаҳо ба ҳолати ногувори ғарқшавӣ дучор мешаванд. сардори раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар шаҳри Гулистон мегӯяд, ки сабаби бештари ҳолатҳои ғарқшавии ноболиғон ин беаҳамиятии волидон нисбат ба фарзандонашон аст. аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар якҷоя бо кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон мо аллакай корҳои фаҳмондадӣ гузарондем. боиди ноболиғон ғарқшавии ноболидон дар обанбори баҳри тоҷик ва инчунин аз номи худи раиси шаҳри Гулистон бо 18 шаҳр ноҳия мо мактуби расмӣ фиристондем, ки яъне корҳои фаҳмондадиро ҷиҳати пешгирии ҳодисаҳои ғарқшавӣ аз тарафи масъулини дигар шаҳрноҳиҳо, яъне дар шаҳрноҳиҳои болозика яъне бар роҳ монанд. чунки мо таҳлилҳои 5 соларо вақте ки мо таҳлил кем биромадем, аксарияти шаҳрвандоне ки ғарқ мешаванд ин шаҳрвандони шаҳри Гулистон нестанд. аз дигар шаҳрноҳиҳо омада яъне дар ҷо обозӣ мекунанд, яъне қоидаҳои оддитарини шиноваро риоя намекунанд ва ҷони худро зери хатар мегузоранд. ҳолатҳои ғарқшавӣ дар кӯли обанборҳои вилояти Суғд ҳангоми мавсими обозӣ ба кори маъмулӣ табдил ёфтааст, зеро сокинон дар ин мавсими сармо новбаста аз он ки қоидаҳои шиновариро намедонанд ба соҳил мераванд то истироҳат кунанд, аммо ба ҳодисаҳои нохуш рӯбарӯ мешаванд, ки оқибати он марг низ буда метавонад. барои пешгирии ин ҳолатҳо раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Суғд дастаи махсуси зудамалии наҷотдиҳандагонро омода намуданд, ки ин гурӯҳ дар соҳилҳо ба таври шабонарӯзӣ навбатдорӣ мекунанд. раёсат баҳри таъмини бехатарии истироҳаткунандагон дар мавзеъҳои истироҳатию фароғатие ки бештар одамон ҷамъ мешаванд ва ҳамасола дар мавзеъҳои мазкур ҳолатҳои ғарқшавӣ ба қайд гирифта мешаванд, наҷотдиҳандагони дастаи махсуси зудамалии наҷотдиҳӣ сафарбар гардиданд. чун мебинед ҳозир мо дар шиногоҳҳои саъёд қарор дорем ва навбатдорӣ мебаранд. инчунин дар шаҳри Хуҷанд дар ҳудуди обутобгоҳҳо ва худи дарёи Сир навбатдорӣ шабонарӯзӣ аз тарафи наҷотдиҳандагони бахши раёсат дар шаҳри Хуҷанд таъсис дода шудааст ва корҳои саривақтӣ меандешанд. Диловар Дилшодов, наҷотдиҳандаи дастаи махсуси зудамалӣ раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯяд, ки сабаби асосии сар задани ҳодисаҳои нохуши ғарқшавӣ дар кӯли обанборҳои вилояти Суғд ин надонистани қоидаҳои шиноварӣ ва беназоратии волидон нисбати фарзандони ҳам ноболиғ ва ҳам ҷавонон аст. бештари истироҳаткунандагони соҳили баҳр бе иҷозати волидон ба истироҳат меоянд. дар ҳамин ҳолатҳо дар ҳамин мавсим аллакай якум маротиба ба мо рух дод ва ҳамонам дар катамаран ин хеле абиёк гузашта вияш нест. қад катамаран метиан катамаран чико аз 2 нафар зиёд мумкин нест. катамаран ҳамона бе жилет мумкин нест. 2 та мегирад 3-4 та мешанд мерад абиёк гузашта рафта на жилет дора на чӣ. дар мавсими обозии соли равон дар кӯли обанборҳои вилояти Суғд 13 нафар ғарқ шуданд, ки дар натиҷаи он 5 нафар ба ҳалокат расиданд. аз ин рӯ дастаи махсуси зудамалии наҷотдиҳандагони раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Суғд аз сокинон хоҳиш менамояд, ки ҳангоми обозӣ дар соҳилҳо ба ҷои бехавф не, балки ба ҷои муқаррарӣ обозӣ кунанд, қоидаҳои шиновариро омӯзанд
то ба худбоварӣ ҳосил намоянд. гузориши Мафнушкурова, Юсуф Юнусов барои барномаи иттилоотии Хабар.